дар китобхона ва осорхонаи марказии шаҳри турсунзода намоиши эҷодию ҳунаромӯзи мактаби бачагонаи санъат хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 шаҳр Нурмуҳаммад Ашуров доир шуд. Ин чорабинӣ дар ҳамбастагӣ бо бахши ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ, шуъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва мактаби кӯдаконаи санъат бахшида ба соли ҷавонони Тоҷикистон баргузор гардид. дар паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарами Эмомали Раҳмон соли 2017 соли ҷавонон эълон гардид ва бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани соли ҷавонон дар шаҳри Турсунзода нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бахшида ба соли ҷавонон таҳия ва тасдиқ гардид. тибқи нақшаи мазкур дар ҳудуди шаҳри Турсунзода аз ҷумла дар муассисаҳои таълимӣ дар ҷамъиятҳои деҳот умуман дар шаҳри Турсунзода як қатор чорабиниҳои оммавӣ фарҳангӣ ва варзишӣ ба нақша гирифта шудааст ва тибқи нақшаи мазкур имрӯз намоиши эҷодии хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 Ашуров Нурмуҳаммад дар осорхонаи марказии шаҳри Турсунзода баргузор шуда истодааст. Мақсад аст ташкил намудани чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама дарёфт ва дастгирии истеъдодҳои ҷавон, инчунин бо ҳамин роҳ дар дили онҳо бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ ва ватанпарастӣ мебошад. Нурмуҳаммад Ашуров ғолиби озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ мебошад. Соли 2015 дар шаҳри Душанбе таҳти шиори 10-солаи об барои ҳаёт солҳои 2005-2015 конфронси байналмилалӣ баргузор шуд. бахшида ба ин чорабинӣ амали рассомони ҷавон манзури меҳмонону мизбонон гардида буд ки расмҳои кашидаи он низ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. Нурмуҳаммад Ашуров дар соли 2016 дар озмуни байналмилалӣ бахшида ба ҳазорсолагии шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон иштироки фаъолона намуда ғолибият ба даст оварда буд. Нурмуҳаммад Ашуров хонандаи даҳибаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 101 шаҳри Турсунзода мебошад. хонанда ба дарсҳо фаъол иштирок кардан пас ба дарсҳои рассомиам фаъолана ширкат меаварзад. барои расм кашидан, як суратро шарх додан қалби бедор дар кор. Нурмуҳаммад Ашуров қалби бедор дорад. вай расмҳои беҳтарин мекашад ки имрӯз мо дар эҷодиёти намоиши Нурмуҳаммад Ашуров иштирок дорем. рассоми ҷавон Нурмуҳаммад Ашуров дар намоиши эҷодии худ аз ҷониби бахши ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳр ва масъулини мактаби кӯдаконаи санъат бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуд. аз намоишгоҳи эҷодии ин рассоми ҷавон хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва сокинони шаҳр низ метавонанд ба таври озод дидан намоянд. гузориши Диловар Рашидов, Сайфуддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.